Тозатарин таҳаввулоти Тоҷикистону ҷаҳонро аз студияи марказии Радиои Озодӣ пешниҳоди шумо мекунем. Рӯз ба хайр. Нахуст сархати мавзӯи имрӯз 11 июл. Беқурбшавӣ бо шиддати сомонӣ дар як шабонарӯзи гузашта қурби сомонӣ дар баробари доллар 26 дирам поин омад. Акнун 1 доллар ба 9 сомониву 43 дирам расид. Бигзор муфаттиш ҷазо гирад. Занеро ки дар Ӯзбекистон маъмурони милиса бараҳна карда буданд, мегӯяд кӯмаки моддӣ намехоҳад. Ва сайре хоҳем дошт ба макони авбошон дар Душанбе ва ё кадом гурӯҳи ҷавонон кӯчаҳои пойтахтро ноором мекунанд. Аксараш аз бекорӣ. Баъд ман ҳамин дар бегаи рӯз ки ҷои компютердо рафта мешинанд, дар онҷо байни худшон ҷангу ҷанҷол мекунанд. Аксарияти ҳавоё падарошон дар Россия. Шурӯъ мекунем аз он ки чанд лаҳза пеш додгоҳи шаҳри Хуҷанд Хайрулло Мирсаидовро ба 12 соли зиндон маҳкум кард. Додгоҳ журналист ва раҳбари КВН Тоҷикистонро аз рӯи 3 банди кодекси ҷиноӣ гунаҳгор эълон намуд. Хабарнигори Радиои Озодӣ ки дар толори додгоҳ ҳузур дошт гуфт, Мирсаидов дар вокуниш ба ҳукми додгоҳ хомӯш буд, вале хеле роҳафтода шуд. Модари ӯ ин ҳукмро ногаҳонӣ ва ноодилона хонд. Дилафрӯз Самадова, вакили дифои Мирсаидов, гуфт ки онҳо аз болои ҳукм шикоят мекунанд. Ҷузъиёти хабарро дар сомонаи Радиои Озодӣ бихонед. Поёнравӣ бо шиддати қурби сомонӣ дар шабонарӯзи гузашта нигарониҳоро дар Тоҷикистон ба бор овардааст. Ҳамагӣ дар байни 24 соат арзиши сомонӣ дар баробари доллари амрикоӣ 26 дирам поин рафт. Агар рӯзи 10 июл дар бонкҳои тиҷоратӣ ба шумо дар ивази 1 доллар 9 сомониву 17 дирам медоданд, пас имрӯз қимати 1 доллар ба 9 сомониву 43 дирам расидааст. Шодмони Ятим субҳи имрӯз назди чанд бонки кишвар рафт ва назари мардумро низ дар бозорҳо пурсид. Арзон бошад, харидор бисёр мешавад. Мисол ду та нею дар пули шиша се та мегирад. Қимат шуд, як та мегирад, ду та мегирад. Арзон бошад, ду та, се та бисёр мегирад. Фурӯшандаҳои бозор нигаронанд, ки уфтодани қурби сомонӣ ба нархи маҳсулот таъсир мекунад ва шумори харидорон кам мешавад. Кадомш дар хориҷа қимат шуд. Маҳсул дохилӣ меистад, аммо нарх дохилаш қимат мешавад, дохилаш намешавад. Нигаронии сокинон аз болоравии нархи маҳсулот дар ҳолест, ки қурби сомонӣ дар баробари доллари амрикоӣ дар як шаби гузашта 26 дирам поин рафт. Коре ки ба гуфтаи таҳлилгарон аз ин бад сабаби болоравии маҳсулот шуда ба ҷайби мардум зарба мезанад. Вақте таъсир мекунад, ки нарх баланд мехезад, нархҳои маҳсулоти орд, равған, шакар ҳама чи қимат мешавад. Барои чӣ қимат? Барои чӣ? Барои ки курс боло меравад. Курси доллар? Курси доллар 135. Имрӯз чанд аст? Имрӯз шуда 145. Имрӯз қимати 1 доллар дар бонкҳои тиҷоратӣ ба 9 сомониву 43 дирам расидааст. Ҳамин тавр арзиши рубли русӣ, ки ба иқтисоди Тоҷикистон таъсири зиёд дорад, баръакс коҳиш ёфтааст. Масъулони Бонки Миллӣ сабаби беқурбшавии пули миллиро дар фарқияти бузурги байни содироту воридот аз Тоҷикистон донистанд, ки талаботи зиёд ба доллар ва ҳамин тавр сабаби боло рафтани қимати он шудааст. Қимат шудани асъори хориҷӣ мушкили ягонаи соҳибкорон нест. Дар ин шабу рӯз дар бонкҳои тиҷоратӣ пайдо кардани доллар, ки аз хориҷи кишвар маҳз бо асъори хориҷӣ маҳсулот ворид мешавад, мушкил аст. Коршиносон мегӯянд, то замоне ки кишвар ба маҳсулоти воридотӣ эҳтиёҷи зиёд дорад, болоравии нархҳо вобаста ба асъори хориҷӣ ногузир аст. Шодмон Ятим, Озодӣ, Душанбе. Хуб, нигаронии тоҷиронро аз эҳтимоли паёмади номатлуби болоравии қимати доллар ба зиндагии онҳо шунидем. Аммо чаро қурби сомонӣ байни чанд соат ба ин сатҳ поин омад? Ин суолро ман ба ҳамкорам Абдулло Ашуров равона мекунам, ки ҳоло дар студия бо мост. Абдулло, салом. Магар дар гузашта чунин намунае вуҷуд дошт? Салом, Шаҳло. Мо зиёд шоҳиди болоравии қурби доллар дар Тоҷикистон шудаем, аммо дар як шаб 26 дирам гарон шудани 1 доллар дар баробари сомонӣ ҳадди ақал дар 2 соли ахир ба мушоҳида нарасида буд. Албатта, болоравии нархи доллар ва қурби худро аз даст додани сомонӣ якчанд омил дорад. Нахустин омиле ки ин бор боиси ҷаҳиши якбораи доллар шуд, ба гуфтаи масъулони Бонки Миллӣ, ба поин омадани қурби рубли русӣ нисбат ба доллар бастагӣ дорад. Таи моҳи гузашта қурби рубли русӣ 11% дар нисбати доллар поин омад ва ин омил ба қавли масъулони Бонки Миллӣ ба баландшавии қурби доллар дар Тоҷикистон низ боис шуда буд. Бинобар маълумоти масъулони Бонки Миллӣ, 80% маблағҳои аз хориҷ меомада ба Тоҷикистон рубли Русия аст ва ба ин хотир пасту баланд шудани он ба бозори асъори Тоҷикистон низ бетаъсир намемонад, чун бонкҳои Тоҷикистон бо нархи гарон аз Русия бо воситаи рубл доллар мехаранд ва аз ин рӯ дар бозори дохилӣ низ онро гаронтар мефурӯшанд. Бонки Миллӣ мегӯяд, ташкилотҳои қарзӣ дар таъйини қурби асъор ҳоло озод мебошанд. Абдулло, дар оғоз гуфти сабаби гароншавии доллар чанд омил дорад. Хуб, ҷуз аз вобастагӣ аз рубли русӣ боз сабабҳое дар миён аст? Албатта, сабаби дигар камчинии доллар ва умуман асъори хориҷӣ дар Тоҷикистон аст. Бонки Миллӣ дар шарҳе ки имрӯз мунташир кард мегӯяд, фарқияти байни содирот ва воридот дар 5 моҳи соли равон ба 825 миллион доллар баробар шудааст. Ин табиист, вақте ки кишвар беш аз содироташ аз берун бо асъори хориҷа молу маҳсулот ворид мекунад, дар бозори дохилӣ албатта асъори хориҷӣ аз ҷумла доллар камчин мешавад, чун ҳама молу маҳсулот аз хориҷа тавассути доллар ворид карда мешавад. Ташаккур, Абдулло, ки масъаларо барои мо рӯшан кардӣ. Рӯ меорем ба мавзӯъҳои дигар. Имрӯз дар шаҳри Брюссел қабл аз оғози нишасти сарони кишварҳои узви паймони НАТО дабири кулли ин созмон Йенс Столтенберг бо президенти Амрико Доналд Трамп вохӯрд. Дар ин мулоқот Доналд Трамп иброз доштааст, ки аъзои НАТО бояд барои фаъолияти пурсамари паймон сармоягузории бештар кунанд. Ба гуфтаи Трамп, кишварҳои узв дар фикри боло бурдани хароҷот барои мудофиа ҳастанд ва соли гузашта тахминан 40 миллиард бештар ба буҷети НАТО ворид намуданд. Вале ин маблағ кофӣ нест. Тафсилоти нишасти НАТО дар ҷараёни рӯз дар вебсайти Радиои Озодӣ гузошта мешавад. Мавзӯи ҷаҳониро идома медиҳем. Дар ҷавоб ба дархости Амрико, Британия шумораи сарбозонашро дар Афғонистон тахминан 2 баробар бештар хоҳад кард. Рӯзи сешанбеи 10 июл сарвазири Британия Тереза Мей эълон кард, ки 440 низомии ин кишвар ба Афғонистон фиристода мешаванд ва шумораи умумии афсару сарбозони Британия дар ин кишвар ба 1100 нафар баробар хоҳад шуд. Онҳо ба ҳукумати Афғонистон дар муборизааш бо даҳшатафканони давлати исломӣ кӯмак мерасонанд. Ин гурӯҳ дар манотиқи ҷанубу шарқи Афғонистон фаъол аст ва дар ин бора ҳамкоронамон гузориши муфассале таҳия карданд, ки метавонед дар Озодӣ видео ва дар шабакаҳои иҷтимоӣ тамошо кунед. Шумо барномаи хабарии Радиои Озодиро тамошо доред. Як зани узбек, ки бо бадрафтории маъмурони милиса рӯбарӯ шуда буд, хостааст, ки ӯро ором бигзоранд, чун ба гуфтаи вай аз таваҷҷӯҳи зиёд безор шудааст ва танҳо мехоҳад, ки муфаттиш ҷазо бигирад. Ҳафтаи гузашта видеои бараҳна шудани зан, дашномҳои афсарони милиса ва илтиҷову зории модар ба дасти бахши узбекии Радиои Озодӣ расид ва вокуниши ҷомеаи Узбекистонро барангехт. Корбарони шабакаҳои иҷтимоӣ ба хотири пуштибонӣ ва кӯмак ба ин зан маъракаи ҷамъоварии маблағро роҳандозӣ карданд. Ман аз Сироҷини Ислом, ҳамкорам аз бахши узбекии Радиои Озодӣ, аксуламали мақомоти расмиро дар нисбати ин қазия пурсидам. Худи рӯзи аввал муовини сарвазири кишвар оид ба масоили занон аз шабакаҳои иҷтимоӣ, аз Фейсбук баромад кард ва корманди полисро, муфаттишро, амали ӯро маҳкум кард ва гуфт, ки худи ӯ ба манзили он зан мераваду қазияро аз наздик тафтиш мекунаду баъдан ба мардум иттилои дақиқро медиҳад. Фардош воқеан муовини сарвазир ба он ҷо рафт иттифоқан ва эълом кард, ки ин зан ба кӯмак ниёз дорад. Ҳамкорони мо аз бахши узбекии Радиои Озодӣ тавонистанд бо худи ҷабрида суҳбат кунанд. Суоли дигари ман аз Сироҷиддин марбут ба шахсияти ин зан буд. Хуб, ҳамкорони мо аз бахши узбекӣ бо худи ҷабрдида суҳбат кард. Ин зан 35 сола аст ва яке аз манотиқи дурдасти деҳаҳои дурдасти Каттақурғон зиндагӣ мекунад. Қаблан 2 дафъа ӯ дастгир ва ҳабс шудааст барои дуздӣ ва ин амал гӯё сабаб шудааст, ки кормандони полис, муфаттишон ин занро аз бозори Каттақурғон ба идораи полис биёранду ӯро маҷбур кунанд, ки бараҳна шавад. Яъне сабаби қазия гузаштаи ӯ будааст гӯё, вале дар амал ин нишон медиҳад, ки чӣ Чӣ гуна дар вазъияти хушунат алайҳи занон дар Ӯзбекистон дар чӣ вазъ қарор дорад. Баъдан ман Сироҷиддин дар бораи шароити зисти зани хушунатдида пурсидам. Муовини сарвазир оид ба масоили занон пас аз ташрифаш ба хонаи он зан эълом кард, ки аз тарафи давлат кӯмаки башарӣ расонда мешавад ва ғайр аз ин ҳокимияти маҳаллӣ низ тасмим гирифт, ки ба ӯ зан кӯмак кунад, чун воқеан зиндагии хеле ваҳимро дошт. Дар як минтақаи дурдасти деҳаи дурдаст зиндагӣ мекард ва аслан шароити зиндагиаш бисёр бад буд. Хонааш масалан тақрибан таҳриб шудааст, ду фарзанд дорад, шавҳараш низ чанд сол қабл аз маризии сангин фавтидааст ва зан гӯё қаблан аз сангин будани зиндагиаш ба дуздӣ даст задаасту баъдан ду дафъа як муддат дар ҳабсхона зиндагӣ ба сар бурдааст, дар ҳабс гузарондааст зиндагиашро. Сироҷиддин Ислом буд, ки бо мо суҳбат мекард. Тафсилоти қазияи ин занро метавонед дар сомонаи мо cw.ozodi.org пайдо кунед. Мо бошад бармегардем ба Тоҷикистон. Додгоҳи шаҳри Душанбе як гурӯҳи ҷавононро, ки баҳори имсол бо занозанӣ ва харобкорӣ сокинони маҳаллаи Гипроземи пойтахтро ба ҳарос оварданд, аз 2 то 5 сол ба зиндон маҳкум кард. Дар бархе маҳаллаҳои пойтахт тақрибан ҳар моҳ чанд занозании гурӯҳӣ иттифоқ меафтад. Ба ҳамин хотир чунин маҳаллаҳоро хатарнок ҳам мегӯянд. Ин кадом гӯшаҳои шаҳри Душанбест, Барод Юсуфӣ маълумот медиҳад. Маҳаллаи маъруф ба Калелин, ҳоло Меҳробод, аз ҷумлаи он минтақаҳои пойтахт буд, ки дар гузашта бо наврасону ҷавонони хашинаш мешинохтанд. Ҷанҷолу корткашӣ бо ҷавонону наврасони дигар маҳалҳо зиёд сар мезад. Шаташа хӯрдан, чанд кас ки маҳкам шуда ҳами коло, рост як бози кам шудагиан ҳами коло. Дар маҳалҳои мухталифи Душанбе ҳоло тақрибан ҳар моҳ як ё ду занозании гурӯҳии наврасону ҷавонон иттифоқ меафтад, ки бо ҷароҳат бардоштани чанд нафар ва ҳатто марги теъдоде анҷом меёбад. Агар дар гузашта чунин ҷангҳои гурӯҳии наврасон дар маҳаллаҳои хос сар мезад, феълан ин беморӣ тақрибан ба ҳамаи маҳаллаву гӯшаҳои шаҳри Душанбе сироят кардааст. Ин сабаби ин, вақте мактабро тамом кардам, аксараш аз бекорӣ. Баъд ман ҳамин дар бегаи рӯз, ки ҷои компютердо рафта мешинанд, дар онҷо байни худшон ҷангу ҷанҷол мекунанд. Аксарияти ҳавоё падарошон дар Россия, падарошон дар Россия ки ҳаст, гапи модарошон ҳеҷ вақт намегиранд. Сабаби ҷангҳои гурӯҳии наврасону ҷавонон дар маҳалҳои мухталифи шаҳри Душанбе ҷанбаҳои иҷтимоӣ дорад. Чо кунанд? Нахонанд, кор накунанд, падару модар нагӯяд, охи ягон кор намонанд, иноя бекорӣ чо кунанд дига? Фақат ҳамин хел корошон: хулиганӣ, ҷамъшаванӣ, сигареткашӣ, носкашӣ, фақат кори ино ҳамино. Бас як сабабаш аст, ки аз рӯи духтаро мумкин як вақт гапошон мегирада бачаҳо ба бачаҳо, баъд як хуб мешавад, ки аз рӯи худнишонтиҳӣ, мисол, ки на ман зур гуфта, мисол, ҳама вай бинанд, ки ман омадестам, ман зур гуфта. Теъдоде аз наврасону ҷавонон аз хонаводаҳои сармоядор ва мансабдор, ки итминони қавӣ аз пуштибонӣ доранд, баъзан чунин ҷангу ҷанҷолҳои гурӯҳии миёни наврасону ҷавононро раҳнамоӣ ва раҳбарӣ мекарданд. Ҳаст одамое, ки аз қафҳои ино ҳастанд, барои ҳамин нотарс ино мегарданд, барои ҳамин. Дар маҳаллаи Меҳрободи Душанбе, ки тақрибан бадномии ҷангу ҷанҷоли ҷавонону наврасонро дорад, ҳоло чунин ҳодисаҳо нисбат ба дигар маҳаллаҳо камтар иттифоқ меафтад. Ягон бор ягон бачаи маҳаллаи ма да ягон бор дар милиса додагӣ нестам, фақат ба гапи хуб фаҳмондадиҳӣ кардагием. Ҳамин корҳои милиса мекардагием, мо худамо ҳал кардагием. Бисёр бачаҳо, рости гап, дига шуданд ҳамин фаҳмондадиҳо. Интиҳои соли гузашта шаҳрдори Душанбе дастур дода буд, ки саркардаҳои ҷангҳои гурӯҳии наврасону ҷавонон дар пойтахтро сабти ном ва муҷозот карда, таҳти назорати шадиди мақомоти интизомӣ қарор диҳанд. Бо умеди он ки ҳамаи маҳаллаҳои Тоҷикистон орому осуда бошад, ин нашри маҷаллаи хабариро ба поён мерасонем. Сипос, ки то охири барнома, яъне 15 дақиқа, моро танҳо нагузоштед. Хабару гузоришҳо аз ин бештар дар сомонаи мо ва Озодӣ Видео дар Ютюб дар ихтиёри шумост. То барномаи фардо, худо нигаҳдори ҳар яке шумо азизон бошад.